тоҷикистон бахусус пойтахти он давоми чанд рӯзи охир дар сархати расонаҳои ҷаҳонӣ давр мезанад, зеро душанбе гран-при 2023-ро мизбонӣ намуд. баробари 315 варзишгарони маъруф ҳамчунин ҳазорҳо нафар шаҳрвандон аз 40 кишвари дунё вориди душанбе шуданд. гран-при душанбе 2023 аз оғоз то анҷом дар 190 давлати дунё тавассути шабакаҳои телевизионӣ ва сомонаҳои иҷтимоӣ ба таври мустақим инъикос карда шуд. чорабинии сатҳи баландро раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ифтитоҳ намуд. раиси шаҳри душанбе аз рушди бесобиқаи варзиш ва рӯи даст гирифтани тадбирҳо дар самти таъмини шароити мусоид барои машқу тамрин дар кишвар ёдовар шуда, аз ҷумла иброз дошт ки баробари дигар навъҳои варзиш намуди олимпӣ дар ватани мо хеле рушд кардааст ва дилбохтагони худро дорад. дар рӯзи аввали сабқатҳо 5 вазн баҳри ба даст овардани медали тилло рӯи татами омаданд. 3 вазн 48, 52, 57 миёни бонувон, 2 вазн 60 ва 66 миёни мардон сурат гирифт. зери вазни 66 килограмм касе бо Обид Ҷебов баробар шуда натавонист. Мурод Чӯпанов як зина поинтар аз варзишгари мо истод кард. Наҷафов Яшар аз Озарбойҷон ва Чӯбатхан Сунгад аз Қазоқистон ба гирифтани мақомҳои сеюм қаноат карданд. тамрин худро хуб гузарондем, натиҷаро бо сабаби ҳам тамринҳо овардем. Мерзод Суфиев агарчи мақоми сеюмро ба худ касб карда бошад, вале партофтои зебои ӯ дербоз аз назари мухлисони ҷудои олам дур нахоҳад монд. рақобатҳои рӯзи дуюми гран-при душанбе 2023 аз соати 11:30 оғоз гардида мухлисонро аз тамоми гӯшаву канори мамлакат ба қасри теннис ва маҷмаи варзиши обӣ ҷамъ овард. Маҳмадбек Маҳмадбеков бо Берӯз Хоҷазода зери вазни 73 килограмм ҳарду ба финал баромаданд. барои муайян шудани қаҳрамони ин вазн 24 сония лозим омад. бемуҳобо ҳунари зебои Шодмон Ризоев дар сатҳи профессионалӣ буд. ӯ дар бештари рақобатҳо дар фосилаи кӯтоҳ рақибонро бо усули ипон мағлуб мекард. Солмон Маҳмадбеков зери вазни 81 килограмм ба ҷаҳониён исбот намуд ки дар ин мусобиқот касе ба ӯ баробар шудан наметавонад. ҳамин тариқу ба зинаи ифтихорӣ баромад. Шодмон Ризоев мақоми дуюмро касб кард. Иброҳим Кейта аз Фаронса ва Эгутидзе Андри аз Португалия зинаи сеюмро ишғол намуданд. Настрои ман фақат барои медали тилло буда. Инҷа дар хонаи худам одам худто мебинед ки хеле балишко поддержка мекунад моро. мо бояд результат меовардем. ёдовар мешавем ки пештар аз ин гран-при дар Австралия ҷашн гирифта шуда буд ва аз он ки Тоҷикистон мизбони гран-при душанбе 2023-ро ба зимма дорад, коршиносони олами ҷудо ба ҳар андешаи ҳам буданд. дар вақти суҳбат бисёриш гуфтанд ки мо Тоҷикистон мерем, Тоҷикистон дар зудо нест, мумкин зало набошанд. аз омадани ваё ҳайрон мондагиянд ки Тоҷикистони хел давлати зебо, давлати меҳмоннавоз. ин чорабини шумо гран-при не, чорабини шумо гранд-слам. дар баробари гранд-слам аст ки аз фурудгоҳ сар карда вохӯрии меҳмонот то меҳмонхонаҳо ҳама ин дар сатҳи олӣ буд ки ҳозир раиси мора, раиси федератсияи ҷудора вай доранд ки шумо метавонед ки чемпионати ҷаҳон нагзаронед дар ҳамин хел сатҳ. якумин бор гран-при гузаронданро дар ин хел сатҳ хеле мега номумкин аст. таваҷҷӯҳи мухлисон ҳама ба рӯзи сеюми сабқатҳо равона гардида буд, чаро ки 4 варзишгари муваффақи кишвар инҷо сабти ном буданд. тӯли 3 рӯзе ки мусобиқаи бонуфузи ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон мегузарад, чӣ эҳсосот аст? чун медонем шумо яке аз нафароне ҳастем ки ҳамин ба мусобиқаҳо як шукӯҳу шаомати дигар медоред. саломат бошед. номи тоҷикро ба ҳар мулку диёр бо далерӣ менамои интишор. парчами тоҷик болои сарат парфишонӣ мекунад аз ифтихор. рости гап ман дар футбол мухлисам. бори аввал дар ҷудои Тоҷикистон иштирок мекунам. як ҷавон ташаккур ба президенти федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоҳир чунин мусобиқаҳоро дар Тоҷикистон ташкил карданд. ман аслан мухлиси ана ҳамон ҳунарнамоии паҳлавонони тамоми паҳлавонони кишвар ҳастам. имрӯз ки рӯзи охирин ва ба итмом расидани чорабинӣ ҳаст, ман мухлисӣ ба Комроншои Устопирён ва Темур Раҳимов мекунам. мусобиқаи ҷаҳонӣ шудааст. тамом қариб 40 давлат дар ин иштирок кардааст. мо ба паҳлавони худамон муваффақиятҳо борзу мекунем. ба кадом паҳлавон шумо мухлисӣ бо Темур Раҳимов.
муваффақият бихоҳем. новобаста аз он ки мо тоҷик ҳам набоша мегӯянд моро ҳам мухлисӣ мекунанд. Безусловно, все на высшем уровне. Я как бы не встречала лучше организованного турнира. дар ҷаҳон аз ҳама зуртарин грандслами осака, баъд грандслами франсия. ҷудои ҳамин ду давлат пеш аз ҳама аст. зиёда аз 10,000 15,000 имрӯз мана мегӯянд ки и баъди франсия мегӯям мо тоҷикистон мо баъди ҳамин ду грандслам тоҷикистон уже дар ҷои сеюм баромадагӣ. нав як бародар маро гуфт ки дар тамоми дунё 190 давлати дунё ҳамин барномаро ҳамин мусобиқаро тамошо доранд. фақат аҳсан офарин мегӯянд ки ба ҷумҳурии тоҷикистон ба давлати тоҷикистон ки чунин мусобиқаро дар сатҳи олӣ гузаронда истодаанд. хеле паҳлавони номдори кишварам Тимур Раҳимов ҳаммоз барои ҳам ду кас омадаем. боварии комил дорем ки медали тиллоро мегирем ба ватани худ. боварӣ дорем ки имрӯз ҳам соҳиби медалҳои тилло мешавем. ҳамин орзуро тамоми мухлисо доранд, мо ҳаминчунин ба авҳо иқболу овру таманно дорем. аз ҷиҳати агар мо касбияти варзишӣ агар бигирем, Сомон Маҳмадбеков ман фикр мекунам ки хеле касбияти баланд нишон додан дар ин ҷо ва дигар ҷавонони мо ҳам хеле хуб буданд. мухлисое ки дар тоҷикистон аст, ин мухлисое ҳастанд ки ино тамоми нозукиҳои ҷудоро мефаҳманд. я на балки мебиёянд тамошо мекунанд, як аса мепартова, тамоми нозукиҳоро мефаҳманд ки вақте ки ягон усули вай мешавад ҳама айҷош мехезанд. рӯзи сеюм аст ки мо дар ҳамин маҷмӯаи варзишӣ иштирок дорем бо ҳамроҳии тамоми мухлисони ашадии ҷудои тоҷикистон, аҳсан ба мардуми шаҳрванди тоҷикистон ки имрӯз омада шербачаҳои тоҷикро дастгирӣ мекунанд, дастгирӣ карда истоданд. ман аз рӯи таҷрибе медонам ки дар кадом давлате ки гран-при, опен, гранд слам, мастер мусобиқаҳои қитъавии ҷаҳонӣ дор шавад, дар ҳамон давлат намуди олимпии ҷудо рушд мекунад. ин як омили ниҳоят ва ниҳоят хуб аст баргузор намудани чунин мусобиқа. ба ғайр аз ин потенсиали гӯштагирои тоҷик ниҳоят зиёд аст, чунки аслан дар аврупо дар толорҳо гӯштага мебинанд наврасо, аммо хушбахтона миллати тоҷик дар кӯҳи камар наврӯзиҳо гӯштин мегиранд. ин гӯштин дар хуни миллати мо аст. таврини дуруст варзишгарро метавонад ба қуллаҳои баланди варзишӣ расонад. Комроншоҳи Устопириён аз зумраи варзишгароне аст ки номи худро борҳо дар таърихи ҷудои ҷаҳонӣ сабт намудааст. усули дӯстдоштаи ӯ бо забони ҷопонӣ учимата, яъне ҳалуки искандарӣ мебошад. ҳарифи финалиашро бо чунин усул аз сари роҳаш дур кард, вале падари варзишгар сирри муваффақияти ӯро дар дигар чиз мебинад. имрӯз ғалаба накардан мумкин набуд. ин чизе буд ки аз саҳар мо Комроншоҳ хеле хуб тайёр буд. баъд муҳтарам Исмоили Маҳмадзоҳир даромаданд пеш аз финал, бисёр суханҳои хуб гуфтанд. як сухани хуб, як дастгирии маънавӣ, ин як қувва аст. имрӯз ӯ тавонист ки миллата шод кунад ки ман тамоми мардуми тоҷика, тамоми тоҷикои дунёро ба ин ғалаба муборакбод мегӯям ва боварӣ дорам ки пас аз ин садҳо ҷавонони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун парчами тоҷикистони собиқаро баланд мебардоранд. ин як сол то бозии олимпӣ мондааст. дар ин ҷо ягон ҳарифи тасодуфӣ набуд. ҳама барои холҳои олимпӣ омада буданд ва аз ҳариф аз якум давр қаинтар бо баъд ҳар як давр бо варзишгарои хубтар ғолибо меистанд. ҳама варзишгарои пуртаҷриба ба қувват буданд ва талош кардем, кӯшиш кардем ки ғолиб биёем. рақобати Тимур Раҳимов бо Темирлан Башаев маротибаи чорум аст ки сурат мегирад. шикасти варзишгари сангинвазни кишвар аз ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Темирлан Башаев на танҳо аз даст додани медали тилло, балки имтиёзи заруриро мемонад. ёдовар мешавем ки нафарони пирӯзомада аз ин мусобиқот 700 имтиёзиро барои бозиҳои олимпӣ ба худ ихтисос доданд. тафовут байни гран-прикс ва гранд-слам дар имтиёзҳо аст. умед аст ки рӯзҳои наздик мо дар Тоҷикистон истиқбол мегирем аз гранд-слам. программаи кории федератсия ба 2024 бисёр
мусобиқаҳои ҳозир монда шудаанд ки мобайни наврасон ҷоми осиё мобайни ҷавонон ҷоми осиё мумкин ҷоми осиё мобайни калонсолон чемпионати осиё мумкин мобайни калонсолон гран-при гранд-слам ин мусобиқаҳо бисёр мешавад ки гузарондани ин хел мусобиқаҳо ин барои рушди ҷудо дар тамоми ҷумҳурӣ дар тамоми гӯшаву канори мамлакати мо мебошад ки садҳо кӯдакҳо баъди ин хел гузарондани чорабини баъди ин хел додани натиҷаҳо боз ҳавас пайдо мекунанду даруни дзюдоро зал медоранд тамрина сар мекунанд. дар ҳайати даставии тоҷикистон бо 3 медали тилло 3 нуқра ва 1 биринҷи садрнишини ҷадвал гардид. гран-при душанбе 2023 дар таърихи варзиши меҳан қадами нахустин аст. умед мебандем ки дар рӯзҳои наздик мо истиқбол аз чемпионати ҷаҳон хоҳем гирифт.